дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. баррасии масоили сиёсӣ ва миёни тоҷикистону аврупо. акнун навазкарон то даъвати навбатӣ дар сохторҳои низомии маҳаллӣ ба дифои ватан омодагӣ мебинанд. ғолибияти донишҷӯи тоҷик дар Петербург миёни намояндагони 18 давлат. сафорати тоҷикистон аз тағйирот дар қоидаҳои вуруд ба Русия изҳор дошт. Олаф Шолц ба ҷои Меркел садри аъзами ООН шуд. баррасии масоили сиёсӣ ва амнияти зимни дидори Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон бо Тера Хакала, намояндаи вижаи Иттиҳоди Аврупо дар Осиёи Марказӣ, дар шаҳри Тошканд сурат гирифт. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии Вазорати корҳои хориҷа. тибқи иттилои манбаъ, дар мулоқоти мазкур тарафҳо дар бораи ҷанбаҳои калидии шарикии Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо аз ҷумла дар соҳаҳои сиёсӣ, амният ва ҳамкории минтақавӣ табодули назари судманд доштанд. акнун комиссариатҳои ҳарбии вилоятҳо, шаҳрҳо ва ноҳияҳо то оғози маъракаи навбатӣ даъватшавандагонро ба хизмати ҳарбӣ ҷалб мекунанд. тибқи тағйири иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, комиссияҳои ҳудудӣ ба қайди ҳарбӣ гузоштани шаҳрвандон ки дар асоси қарори раисони вилоятҳо, шаҳрҳо ва ноҳияҳо таъсис дода мешаванд, то даъвати навбатии ҳарбӣ тибқи тартиби муқаррар намудаи Вазорати Мудофиа фаъолият мекунад. Полковник Фаридун Маҳмадализода иттилоъ додаст. тибқи ин тағйирот қабули шаҳрвандони синни даъватӣ тамоми сол идома хоҳад ёфт. комиссариатҳои ҳарбӣ дар асоси ба қайдгирии шахсони синну соли даъват метавонанд шумораи аниқи даъватшавандагон ва захираҳои ҳарбиро муқаррар намоянд. ҳоло корҳои иловагӣ барои муайян кардани ҷой ва вақти ҷамъоварӣ ва омӯзиши ҳамаҷонибаи онҳо идома доранд, илова намудааст Фаридун Маҳмадализода. ёдовар мешавем ки қонуни нав ки аз моҳи январи соли ҷорӣ мавриди амал қарор гирифт, дар заминаи таҳлил ва омӯзиши таҷрибаи беҳтарин кишварҳои дуру наздик таҳия ва вобаста ба ниёз ва шароити ҷомеаи кунунии Тоҷикистон мутобиқ карда шудааст. илова бар ин қонуни мазкур дар тартиби даъват ба хизмати ҳарбӣ, ба қайдгирии шаҳрвандон, баландбардоштани масъулияти онҳо, адои хизмати ҳарбӣ, мушаххас кардани салоҳияти мақомоти марказӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳаллӣ якчанд навгониҳоро пешбинӣ намуда, ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ намудани маъракаҳои даъвати ҳарбии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ нигаронида шудааст. барои ҷавонони аз 18 то 27 сола ки омӯзишгоҳҳои маълумоти умумӣ ва касби техникиро хатм карданд, муҳлати хизмати ҳарбӣ 24 моҳ аст. тибқи қонун, шаҳрвандоне ки донишгоҳу донишкадаҳоро бо кафедраи ҳарбӣ хатм карданд, танҳо пас аз 12 моҳи хизмати ҳарбӣ рутбаи ибтидоии афсариро мегиранд, зеро онҳо дар кафедраҳои ҳарбӣ ихтисосҳои гуногунро аз ҷиҳати назариявӣ аз худ намуда аз ҷониби мутахассисон ба хизмати ҳарбӣ даъват шуданд ва донишҳои назариявиро амалан тақвият доданд. тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандоне ки муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро бетаҳсил дар кафедраҳои ҳарбӣ хатм карданд, инчунин ба муҳлати 12 моҳ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд, вале баъди адои хизмат ба онҳо рутбаи ҳарбии сержант дода мешавад. шаҳрвандоне ки ҳангоми таҳсил дар мактабҳои олӣ аз онҳо хориҷ карда шуданд, аз ҳуқуқи ба таъхир андохтани адои хизмати ҳарбӣ маҳрум карда мешаванд. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалҳои соли ҷорӣ дар бораи тартиби адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ қарор қабул карда ба қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ тағйирот ворид карда буд. нархи пардохти ҳаққи хизмати алтернативӣ дар артиш муқаррар шудааст. акнун навазкарон метавонанд ба таври маъмулӣ дар артиш 2 сол хизмат накунанд, балки бар ивази он 1 моҳ ҷамъомади ҳарбӣ гузаранд. дар ҳамин ҳол бояд ба давлат 25200 сомонӣ пардохт кунанд. маблағ вобаста ба тағйирёбии нишондиҳанда барои ҳисобҳо метавонад тағйир ёбад. ҷавонон пас аз адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ даъват карда намешаванд. аммо гуфта мешавад ки ҳамаи онҳое ки хоҳиш доранд ва пардохт кардан мехоҳанд, наметавонанд дар ҳол ба таълими моҳона дохил шаванд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад.
натиҷаи даври сеюми интернет олимпиадаи байналмилалии низоми интихоботии давлатҳои ҷаҳон ки охирҳои моҳи сентябр дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия доир гардида буд маълум шуд. Аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин озмун Шамил Абдураҳмонзода, донишҷӯи бахши чоруми факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон иштирок намуд ва аз миёни 1213 донишҷӯ сазовори ҷойи дуюм ва дипломи дараҷаи дуюм гардид. Котиботи Вазорати маорифи Тоҷикистон мегӯяд, олимпиадаи мазкур аз ҷониби донишкадаи байналмилалии мониторинги инкишофи демократия, парламентаризм ва риояи ҳуқуқи интихоботии шаҳрвандон, давлатҳои аъзои ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардида буд. Дар олимпиада 1213 нафар донишҷӯ аз 107 донишгоҳи 18 давлати дунё иштирок намуданд. Сафорати Тоҷикистон дар Москав бо нашри як эълон аз тағйирот дар қоидаҳои вуруд ба Русия хабар дод. Муҳлати амали ташхиси манфии коронавирус дар Русия аз 72 ба 48 соат кам карда шуд. Сафорати Тоҷикистон дар Русия бо нашри як эълон гуфт: минбаъд мусофирон зимни вуруд ба Русия бояд санади ташхиси коронавирусро пешниҳод кунанд, ки на пештар аз 2 шабонарӯз то лаҳзаи вуруд гирифта шудааст. Эълон дар бораи ихтисори муҳлати ташхиси коронавирус ё худ тести ПЦР дар саҳифаи расмии сафорат нашр гардидааст. манбаъ тавзеҳ додааст, ки тасмим дар бораи кам кардани муҳлати амали санади ташхисро сартабиби санитарии Русия қабул карда, он аз 8 декабри соли равон мавриди амал қарор гирифтааст. таъкид шудааст, шаҳрвандони Тоҷикистон, ки ба Русия сафар мекунанд, метавонанд хулосаи ташхисро бо истифодаи замимаи мобилии сайёҳати бидуни COVID-19 путешествию без COVID-19 пешниҳод намоянд. Дар Берлин маҷлиси Бундестаги Олмон барпо гардид, ки дар он канцлери нав интихоб гардид. Дар рафти овоздиҳи роҳбари ҳизби социал-демократии Олмон Олаф Шолц, ки номзадии асосӣ ба ҷои Меркел буд, ба ин мақом интихоб гардид. ёдовар мешавем, ки қаблан Олмон барои гусели ҳамакнун канцлери собиқ Ангела Меркел маросими хайрбод баргузор карда буд. Дар саҳни вазорати дифоъ ба хотири Меркел маросими анъанавии шоми бузург баргузор карданд, ки он маъмулан барои гусел кардани сиёсатмадорони волумақом доир мешавад. Ангела Меркел ин вазифаро аз охири моҳи ноябри соли 2005 иҷро мекард. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.